Dehay zarkamara bar shadidi. салому алейкум ба кулли тамошобинони шабакаи файзобозҷон бародаро. боз як гови таҳдон 9 литр шир бегав пуга ҳозираш дадора бағзайбо ина ба қачаш гови таҳдонай бародаро номерои акара дарои названи мемонам ноҳияи файзобод деҳаи заркамар бародаро гови хмонай бигем ами таҳдонайда аякай бине хуб тамошо куне баъд занг бизани бародаро боз муомилаи хуб дора биёе занг бизани ай пеш биёе муомила мекунем бародаро ина пистоноша тамошо куне чандум гусалашай сеюм шикам сеюм гусалаш мешава бародаро шикамш хай сеюм гусалаш мешава ина тамошо кунем игов боша бародаро ноҳияи нуробод деҳаи дараи муҷахфар я подписчики мо ай Москва занг зад ки дар хонаиш канез гова буфруша ба ҳамин хотир дар канал партофтемаш бародаро бағазиш маълум нест бародаро мумкин бағоз боша мумкине нархш боша 15 000 сомон номерои акара мемонам занг мезанед маълумот пура ака мегиред боз муомила дора боқи хонаободу сарваланд боша